ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова ва партнёри компанияи Фаберлик, яъне ки партнёр ки рақами як дар тамоми ширкати Фаберлик. Фаберлике ки бо зиёда аз 15 давлатҳо ҳамкорӣ мекунад дар мобайни ҳама. Ман зани тоҷик аз Тоҷикистон дар якум ҷо. маоши 21 рӯзаи ман зиёда аз 1 миллион рублро ташкил медиҳад, ки ба пули тоҷикӣ 201 000 сомон мешавад. Ман официальни коргар ҳастам, ки официальни налог меспорам. Кори мо қонуну қоидақатӣ. ва имрӯз ба командаи худам гулдухтарони тоҷик, занҳои тоҷик, он нафароне ки дар хона нишастаанд, роҳи пулкоркуниро намедонанд, ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ногуфта намонад, ки боз онлайн курс харида ман дипломирований наставник. ман шуморо аз нол бе пул, аз хона набаромада, савдо накарда, пул расход накарда роҳи бизнесро меомӯзонам. марҳамат, рақамҳои ман рӯи экран муроҷиат кунед. хоҳиш мекунам, занг задан дар кор нест, пул қарз ба ягон кас наметиҳам, танҳо роҳи бизнесро барои шумо меомӯзонам ва мехоҳам ки бо аз лични кабинети через Google медонем ки ҳамада доступния. ман шумо дар нишон метиҳам лични кабинети ман Саида Раҷабова Тоҷиевна, телефон рӯбаро ки ҳаст чапана нишон метиҳад. Так медроем отчёти и она михел меброя, ина коргарои Фаберлик медонанд. ман мехоҳам барои духтарако ки намефаҳманд нишон тиҳам ва посмотрета зер мекунем. загрузка рафта якум оили ки ма 370 рублро ташкил медодив. мана марҳамат апаухаро 1 миллиону 513 000 рубл ҳамишаб дама гузашт. ин лицевой шотам. ҳар рӯзи чоршанбе дакартаи ма мегзара. рӯзи чоршанбе ма шумо да ваъда метиҳам ки боз видео мекунам ки чӣ гуна ма ана ҳамин хел пулора дар 20 рӯз ма дар 2 моҳ 3 маротиба пул мегирам. дар 2 моҳ ман 4.5 миллион пул кор мекунам. шуморо мехоҳед анам хел пул кор кунед, муроҷиат кунед, ман шумо дар роҳи кора меомӯзонам. бовар кунед, ман ягон саводи олӣ надорам, забони урусиро намедонам, лекин компания российская, ман танҳо бо занҳои зебои меҳнатдӯсти тоҷикистонӣ кор мекунам. ҳамаи орзуву зиндагиву зебогиҳо дар дасти мост. танҳо сабр, тоқат ва